Ассалому алейкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Мавзӯи имрӯза мо имина барои Муҳаммад ТВ Бехат ТВ. Бехат ТВ мошенник. 16 Pro Max мегӯй. Та аввал 15 Pro Max ша биспор мегӯй ку касе 15000 да билет бихара, як iPhone 16 Pro Max оригинал бо болош 50000 дига. Да ягон ҷо рост намеям Бехат ТВ. Охири видео мемонам. мардум талаб дорад ки Бехат ТВ ра бугӯ ки ҳамун айфоне ки 15 Pro Max ман тра наркоман намегӯм, тра мардум гуфтесай. Тя бора хата тамошо кун. Бехат ТВ голоса гӯш кун. абзадаги валои қасам бо мегум таки одамое ки тра нигоҳ мекунан валои қасам ҳама хеш таворай, одамое тра нигоҳ мекунан ҳама хеш таворай. Фаҳмидеси то? Бехат ТВ да ҳаёт мард ша. Бибро бугӯ ки мара нигоҳбин мекуна. И гапои тра ранги та як нафар дига ҳаст дар Европа. Иқбол мошенник. А Иқбол ягон чи камӣ надорӣ. Гуфта буд ки ман медонам Аюба ки нигоҳбин мекуна. Гапои тра зад. Ҳусейн Ашур Бохтарӣ гуфта буд ки куратори Аюба мебурору нишон метод. Шумо мара бигин куратори ма ақлан мардак ё занак? Онна ё ки ана? Ки мара нигоҳбин мекарда боша? Ман иҷозатат метам. Ман ранги шумо шлуха нестам. Бибуром ай хештавора ай мақомото гап занам. Ман ки ҳастам? Ман як юрист ҳастам ки биромада ҳақиқата гап задесам. Бехат ТВ хештавор. Ҳамин гапа мезанӣ фикр намекунӣ ки мардум тра чӣ фикр мекунад? Ҳа? Мошенник. Бехат ТВ. Ту қасам хӯрдагӣ ки ҳам гапои Муҳаммад ТВ ра задӣ. Устода. Ту медонӣ Муҳаммад ТВ ки буд? Ту 1% Муҳаммад ТВ ра намешавӣ. Неки ура ма кришаша плевать кайгим. Худшулак медонӣ. Муҳаммад ТВ мошенник пират стунёра ман дар назар дорам. Садқаи номи Муҳаммад куна. Даҳанша ҳуй куна. Ба мебинем ки куратор доштай, ки хештавор доштай. Давлати ма демократия аст. Бехат ТВ. Иҷода мегӯяд ки Исоқоваи одамое ки тра нигоҳбин мекунанд хештавори ту будай карочи. Ман намедонам ту кадом мақомотат дар назар дорӣ шлуха. Ана иҷа чӣ мегӯй? Изапса гӯш кун. Тра медонам барои чӣ омадагӣ та? Та барои чӣ омадагӣ? Та казёл барои омадагӣ ки дани ҷамъ кунӣ барои казёлӣ кунӣ. Пацан алафта пас бичор. Бо мардум бозӣ накун Бехат ТВ. Мошенник. Ман нафаҳмидам ки ту инстаграмам доштай. Чӣ гап не? Мо сар насиб боша инстаграм ҳуй мекунем. ҳамватанони азиз то охира мерем. Сар мо эфир даем. Именно барои группаи бисёри экстремисто? Но, одно есть но. Шумо метавонед бибурен ай бораи қимор гап мезанед, ай бораи чизе ки гап мезанед, мо шуморо гӯш мекунем. Мо интизори шумо ҳастем дар эфир. Исоқов Аюб навкоша сар кард. Як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азизам. 3-4 моҳ шида, 3-4 моҳ. 4 моҳ шида бачаҳо дар пеш ман ҳамаш. Я бор 600 сом да билет гирифта будем. Я бор 700 буд, 600 чанд буд. Короче, ай я 5-6 бор билет гирифта гем. 300 сомӣ, 350 сомӣ. Ахирон бор 600 сомӣ гирифта будем дикас. И 6000 руси да гирифта будем. Баранда як касиштага ошнома. Я бачаи дига ҳаст ҳамсоямона, айвай 30000 задагай, 3000 рубл. Вайрам надодестай. Аймо iPhone 16 Pro Max айш боша 50000 рубл. Ёра короче чорни кадагай, дига WhatsApp шудагай, мо дига WhatsApp хати наштан дестем. Ирӯз метум, пага метум, короче корш ҳамаи дига. Курьер мера мега қабул мекуна, роҳӣ мекуна. Курьер мера мега қабули нависондагиашо роҳӣ кардам. Намедоним курьер вай ай Америка омадестай. Курьер вай намеяд.